масъулони риёсати тандурустии Хатлон мегӯянд беморхонаҳо ба кори маъмулии худ баргаштанд. ҳоло дар ин вилоят 44 нафар беморони COVID-19 боқӣ мондааст. ин ниҳод нагуфт ки боқӣ мондаи беморон дар куҷо бистариянд. дар баҳси аввал мо шӯъбаҳои амрози кӯдаконаро, шӯъбаҳои амрози дарунаро ва шӯъбаи наҷотро ба кор даровардем ва аз рӯзи 1 июл мо шӯъбаҳои соҳаи ҷароҳиро ба кор сар мекунем. ҳудуди 3 моҳ дари ин беморхона барои беморон баста буд ва гирифторони COVID-19 инҷо муолиҷа мешуданд. масъулони тандурустӣ мегӯянд дар Хатлон расман 337 нафар гирифтори коронавирус шуда, 10 нафарашон аз ин беморӣ фавтиданд. аммо омори ғайрирасмӣ ва навиштаи сокинон дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи марги пайвандонашон аз ин беморӣ ба маротиб зиёд аст. мақомот мегӯянд дар ин муддат бештар аз 190 нафар аз илтиҳоби шуш фавтидаанд. дар байни 25 шаҳр ноҳияе ки мо дар вилоят дорем, ноҳия ҳастанд ки аллакай дар беморхонаҳо бистарӣ нестанд, лекин дар хонаҳо ба миқдори кам бошад бемориҳо бо гирифтори илтиҳоби шуш доранд. тибқи иттилои расмӣ то 29 июн дар тоҷикистон 5900 нафар гирифтори коронавирус шуда, 52 нафар фавтидааст. аммо як таҳқиқоти радиои озодӣ нишон медиҳад ки шумораи воқеии фавтидагон аз COVID-19 дар тоҷикистон бештар аз ин буда метавонад.